август президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон дар таркиби ҳукумат ва сохторҳои дипломатии кишвар як силсила тағйироти кадрӣ анҷом дод. Тағйироти аз ҳама муҳим таъини сафири нави тоҷикистон дар русия буд. Бо фармони президент Эмомиддин Сатторов аз мақоми сафири тоҷикистон дар русия ва арманистон ва ҳамчунин аз мақоми намояндаи тоҷикистон дар шӯрои иқтисодии СНГ бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш барканор карда шуда, ба мақоми сафири нави тоҷикистон дар Москва Давлатчо Гулмаҳмадзода таъин шудааст. Гулмаҳмадзода то 2 август муовини сарвазири тоҷикистон ва солҳои пеш раиси вилояти Хатлон, раиси кумитаи замин ва раиси кумитаи ҳифзи муҳити зисти тоҷикистон буд. Эмомиддин Сатторов ки аз аввали солҳои 90 дар сафорати тоҷикистон дар олмон ва аз ҷумла солҳои тӯлонӣ ҳамчун сафир дар ин кишвар хидмат мекард, аз соли 2014 роҳбарии сафорати тоҷикистон дар Москваро бар ӯҳда дошт. бо қарори ҳукумат ҳамчунин Хусрав Нозирӣ аз мақоми муовини вазири корҳои хориҷии тоҷикистон озод карда шудааст. хадамоти матбуоти президенти тоҷикистон хабар дод ки Хусрав Нозирӣ бо рӯзигии Эмомалӣ раҳмон ва бо қарори шӯрои вазирони корҳои хориҷии кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ дабири кулли ин созмон таъин шудааст. бо фармонҳои президент ҳамчунин Файзулло Холбобоев аз мақоми сафири тоҷикистон дар Молдова озод карда шуда, Давлат Назирзода сафири кунунии тоҷикистон дар Украина ҳамзамон сафири нави Душанбе дар Кишинёв низ таъин шудааст.